салом занҳо ва хоҳрони азиз, умедворам ки хубу тансиҳат ҳастед. дар навори имрӯза оиди гурӯҳи хун ва ҳомиладорӣ, яъне гурӯҳи хуни зан ва мард барои ҳомиладор шудан ягон хел дахолат дорад ё ин ки не, мехостам ба шумо маълумот диҳам, чунки дар вақтҳои охир дар комментарияҳо бениҳоят оиди ҳамин чиз пурсон мешаванд ва бисёриҳо гумон мекунанд ки гурӯҳи хуни зан ва мард барои ҳомиладор шудан ё ин ки нашудан алоқамандии зич дорад. Инчунин фаромӯш насозед ки дар Telegram низ мо шабакаи худро дорем, дар он ҷо фаъол ҳастем, яъне Telegram канал дорем. Дар он ҷо бошад қариб ки ҳамарӯза маводҳои бениҳоят даркорӣ ва ҷолиб пешкаш карда мешавад. Силкашро дар зери ин видео мегузорам, даромада обуна шавед. Шурӯъ мекунем наворо дар бораи худи гурӯҳи хун, чанд гурӯҳи хун мавҷуд аст, резус фактор чи аст ва барои ҳомиладор шудан чӣ алоқамандӣ дорад ва чӣ дахолат дорад. Чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, дар тамоми рӯи дунё ҳамагӣ 4 гурӯҳи хун мавҷуд аст. Ин якум, дуюм, сеюм ва чорум. Ба ғайр аз ин боз ҳаст резус фактор, ки бениҳоят барои ҳомиладоршавӣ аҳамияти калон дорад. Резус фактор чи аст? Агар осон карда оддӣ карда фаҳмонем, резус фактор ин сафедаҳои махсусе ки дар организми инсон вуҷуд доранд, яъне дар болои ҳиссачаҳои хунекӣ, яъне дар болои эритроцитҳо сафедаҳои махсус аст. Дар шахсоне ки ҳамон сафедаҳо ҷойгир ҳастанд, вуҷуд доранд дар организмашон, дар онҳо резус факторашон мусбӣ мешавад, яъне положительный мешавад. Дар шахсоне ки ҳамин сафедаҳо вуҷуд надоранд, дар онҳо резус факторашон отрицательный, яъне манфӣ мешавад. Дар ҳамон назди гурӯҳи хуне ки қайд карда шудааст, масалан 2+ ё ин ки 3-, ҳамон плюс ва минусашон ин ҳамон резус фактор мебошад. Акнун мегузарем бар он марҳилае ки худи ҳамин резус фактор ба ҳомиладорӣ чӣ алоқамандӣ дорад. Худи гурӯҳи хун барои ҳомиладор шудан ягон хел дахолат надорад. Масалан, бисёриҳо пурсон мешаванд ки агар мисол зан гурӯҳи хуни 1 бошад ва мард гурӯҳи хуни 3 бошад, оё ҳомиладор шудан мумкин аст ё ин ки не? Албатта ҳомиладор шудан мумкин аст, чунки хун барои ҳомиладор шудан роли асосиро намебозад. Вале резус фактор бошад, дар ин ҷо аҳамияти калонро талаб мекунад. Ҳангоме ки дар зан резус манфӣ дида мешавад, яъне резус отрицательный дида мешавад ва агар ки шавҳараш резус мусбӣ дошта бошад, резус положительный, вақти ҳомиладор шудан ҳамон тифли дар батн буда резус фактори падарашро гирад, метавонад ки резус конфликт ҳангоми ҳомиладоршавӣ ба амал биёяд. Резус конфликт чи аст? Яъне организми зан гумон мекунад ки ба бачадонаш ягон вирус даромадааст ва ҳар чӣ зиёдтар кӯшиш мекунад ки антителаҳо пайдо кунад ва ҳамон кӯдаки дар батн бударо ба берун тела кунад. Дар ин маврид метавонад ки преждевременный роди шавад, исқоти ҳамл шавад, яъне выкидиш шавад, неразвивающая беременность шавад. Яъне кӯдак метавонад ки инкишоф наёбад. Резус фактор отрицательный, яъне манфӣ, фақат дар занҳо аҳамияти ҷиддиро талаб мекунад ва дар мардҳо ягон хел роли асосиро намебозад. Агар ки дар вақти ҳомиладоршавӣ резус фактори марду зан ҳардуашон манфӣ бошад, ҳомиладоршавӣ метавонад ки бе ягон хел мушкилӣ гузарад, яъне резус конфликт ба амал намеояд. Ё ин ки агар аз мард резус манфӣ бошад, аз зан резус положительный бошад, яъне мусбӣ бошад, дар ин ҳолат низ резус конфликт ба амал намеояд. Масалан, мешавад ҳолатҳое ки дар зан вақте ки резус манфӣ дида мешавад, дар якум ҳомиладориаш метавонад ки ягон чизҳои ҷиддӣ ба амал наояд, яъне метавонад ки ҳомиладориаш нақс гузарад ва таваллуд кунад. Чунки дар якум ҳомиладорӣ антителаҳое ки бар зидди кӯдак ҳосил мешаванд, онҳо ба миқдори кам ҳосил мешаванд ва ба кӯдак зарари ҷиддӣ намерасонанд. Вале дар давраи дуюм ҳомиладорӣ ва сеюм ҳомиладорӣ ҳамон антителаҳое ки буданд ба миқдори кам, болоӣ боз зиёдтар ҳосил мешавад. Дар он марҳила метавонад ки ба кӯдак зарар расонад. Аз ин рӯ метавонад ки исқоти ҳамл шавад дар моҳҳои 4-5 бисёртар, ё ин ки неразвивающая беременность шавад, яъне инкишоф наёфтани кӯдак, ва ё ин ки кӯдак метавонад ки дар моҳҳои 8-9 таваллуд шавад, вале бениҳоят рангаш зард аст, вазни даркориро нагирифтааст. Ва ин зардии пӯсти бадани кӯдак метавонад ки 1 моҳ, 2 моҳ давом диҳад. бисёриҳо инчунин гумон мекунанд ки ҳангоме гурӯҳи хуни зану мард як хел бошад, дар он маврид низ ҳомиладор шудан номумкин аст, ё ин ки ҳомиладор мешаванд, исқоти ҳамл мешавад, ё ин ки кӯдакони носолим ба дунё меояд. Дар асл бошад сабаби асосии он ин никоҳи хештаборӣ дар бисёр мавридҳо ва инчунин ягон хел патологияҳои генетикӣ. Барои инро муайян кардан шумо бояд танҳо ба генетик муроҷиат кунед. Генетик ташхисҳои махсуси худро месанҷад, пешниҳод мекунад ва вобаста ба сохтори хуни шумо ва шавҳаратон муайян мекунад ки дар ҳақиқатан ҳам аз рӯи хуни шумо вобаста аст ё ин ки не. Танҳо бо гурӯҳи хун инро муайян кардан номумкин аст.
ҳангоме ки зан резус фактор манфӣ дорад, чӣ кор кунад, ки давраи ҳомиладориаш нақс гузарад ва кӯдакаш нақс инкишоф ёбад? Барои ин ташхисҳои махсус аст. Номаш антирезус неиммуноглобулин. ҳангоме ки зан ҳомиладор мешавад, бояд ки ҳамин ташхисро гузарад ва вақте ки ташхисро гузашт, муайян карда шуд, ки антителаҳо дар организмаш зиёд ҳастанд, бояд ки уколи махсус аст, яъне сӯзандорие ҳаст, ки онро гузаронанд ва ҳамон дору миқдори антителаҳоро дар организми зан кам мекунад, намегузорад, ки антителаҳо ба инкишофи кӯдак зарари худро расонанд. аз ин рӯ ҳар як зан пеш аз ҳомиладор шудан ё ин ки нақша кашидани ҳомиладорӣ на танҳо ташхисҳои асосие ки тавсия медиҳанд онро бигузаранд, инчунин бояд ки гурӯҳи хуни худро донанд ва резус фактори худро муайян кунанд. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро оиди ин навор дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.